Пари Сен-Жермен ва Лионел Месси. чунон ба назар мерасад ки ин иттифоқ ба Париж ҷоизаҳои бисёре меорад. аз ҷумла ҷоизаи Лигаи Чемпионҳоро. ҳамаи баҳсҳо айни ҳол дар ҳамин мавзӯъ мебошанд. роҳбарияти парижиҳо дар симои соҳибмулки он Насир Ал-Хелайфӣ ва директори варзишӣ Леонардо равзанаи трансферии фантастикиро гузаронданд, ки бешубҳа дар таърих навишта хоҳад шуд. ПСЖ бо Лионел Месси, собиқ капитани Реал Серхио Рамос, беҳтарин футболбоз ва дарвозабони Евро Ҷанлуиҷи Донарума, капитани мунтахаби Нидерланд ва собиқ нимҳимоятгари Ливерпул Ҷорҷиньо Вейналдум ва яке аз беҳтарин ҳимоятгарони канори рост Ашраф Ҳакимӣ тавонист шартнома бандад ва барои ин кор парижиҳо ҳамагӣ 60 миллион евро сарф карданд. оё шумо дигар дастаеро медонед ки 5 топ футболбозро ҳамин хел ба даст овардааст? албатта ин шартнома барои ПСЖ арзиши бузург хоҳанд дошт. набояд маоши кайҳонӣ, бонусҳо ва андозҳои калони фаронсаро фаромӯш кунем, аммо биёед қоил шавем ки барои парижиҳо маблағ ва қоидаҳои ферплей молиявӣ ягон аҳамияте надоранд. Классикои футболи Олмон ё худ Дер Классикер, Боруссия Дортмунд зидди Бавария Мюнхен. аллакай ҳамин шаб ин дастаҳо баҳри ба даст овардани суперҷоми кишварашон андари майдони рақобат хоҳанд шуд. баҳри боз ҳам шавқовартар кардани тамошои ин бозӣ метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода намоед. инҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. агар шумо то ҳол дар 1x регистратсия накарда бошед, пас баръакс бур кардед. агар ҳангоми регистратсия дар ҷои промокод калимаи таҷҳудро нависед, дар аввалин пардохт шуморо то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. Бе Месси ҳам ПСЖ дар футболи муосир яке аз ҳайатҳои пурқувваттаринро дошт. Парижиҳо дар финали Лигаи Чемпионҳои 2019-20 бозӣ карданд. ана дар мавсими гузашта бошад як қадам дур аз финал аз дастаи Манчестер Сити Гвардиола 4-1 дучори бох шуданд. шояд ҳамин мағлубияти аламовар дар Лигаи Чемпионҳо роҳбарияти дастаро ба даъват кардани ин қадар бозингар маҷбур сохта бошад. барои парижиҳо ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо хело зарур аст ва барои он ки ин ҷоизаи деринтизорро ба даст оранд, ин даста ба ҳама кор омода аст. инро аз суханони президенти ПСЖ дар намоиши Месси фаҳмидан мумкин буд. омадани Месси ба ПСЖ муваффақияти моро дар бозори трансфери бори дигар тасдиқ мекунад. мо ба ҳама кор омодаем то номи худро дар таърих нависем, гуфт Насир Ал-Хелайфӣ. мехоҳем номи худро дар таърих нависем. ин қисмати асосии суханронии президенти ПСЖ аст. албатта даста бо ғолиб шудан дар чемпионати Фаронса ва ё ҷоми Фаронса ягон амали таърихӣ анҷом нахоҳад дод. ин кор барои ПСЖ чизи муқаррарӣ аст. бинобар ин талаботи даста танҳо як аст: ғолиби Лигаи Чемпионҳо шудан. ман орзу дорам ки ҳамроҳ бо ПСЖ ғолиби Лигаи Чемпионҳо шавам. ин як ҳодисаи фантастикӣ хоҳад буд, гуфта буд Мбаппе дар яке аз интервюҳои худ. ман хело хурсандам ки дар ПСЖ боқӣ мондам. бояд барои расидан ба ҳадафи худ меҳнат карданро идома дода ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардем. мо ба ин чиз рӯз аз рӯз наздиктар шуда истодаем, баён карда буд Неймар пас аз дароз кардани шартномаи худ бо даста. ман ният дорам ки боз як бори дигар дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб гардам. мақсади ман ғалаба дар ин мусобиқа ва баробар шудан бо Дани Алвес аз рӯи шумораи ҷоизаҳо аст, гуфт Месси дар аввалин пресс-конференсияи худ дар ПСЖ. мухлисони ПСЖ ҳам бо омадани Месси танҳо оиди як мавзӯъ гап мезананд. парижиҳо на танҳо барои ғолиби Лигаи Чемпионҳо шудан қодир ҳастанд, онҳо бояд ин ҷоизаро ба даст оранд. бинобар ин фишор ба футболбозон хело калон аст. ПСЖ хело дағалона рафтор карда рӯйрост ба ҳоли дигар рақибонаш механдад. чунон ба назар мерасад ки Насир Ал-Хелайфӣ дар PlayStation ва ё компютер футбол бозӣ карда кадом нафаре ки дилаш хоҳад ба дастааш мехарад. барои мисол нашрия бо эътимоди Трансфермарк арзиши ҳайати ҳозираи ПСЖ-ро қариб 1 миллиард евро баҳо медиҳад. аниқтараш 993 миллиону 750 ҳазор евро арзиши кайҳонӣ. барои муқоиса арзиши ҳайати Барса айни ҳол 763 миллион евро аст. ана ҳайати Реал бошад 863 миллион. танҳо Манчестер Сити метавонад бо парижиҳо сар ба сар шавад. ҳайати онҳо 1 миллиарду 6 миллион евро аст. маоши футболбозон дар ПСЖ чӣ гуна аст? ин рақамҳоро дида боз аз ҳуш наравед. Месси 35 миллион евро, Неймар 30, Мбаппе 24, Верати 15, Маркиньос 15, Ди Мария 14, Серхио Рамос 12, Донарума 12, Кейлор Навас 12, Вейналдум 10, Икарди 10, Кимпембе 10 ва Ҳакимӣ 8 миллион. дар умум 207 миллион евро барои маоши 13 футболбоз. ин дар ролест ки дар дастаи асосӣ қариб 35 нафар футболбоз ҳастанд. ҳамааш маълум шуда истодааст. тобистони соли 2021 ин омодагии ниҳоии ПСЖ бари ба даст овардани Лигаи Чемпионҳо аст ва бисёре аз экспертҳои футболӣ аллакай парижиҳоро ҳамчун фаворити асосии ин мусобиқа мебинанд. бале, назорат кардани ПСЖ бо омадани Месси акнун якчанд маротиба шавқовартар мешавад, аммо интизориҳоям аз ин даста бештар гардиданд. ҳар як бохту бебарориҳои даста дар чемпионат
мекунанд ва хусусан дар Лигаи Чемпионҳо акнун аз ҷониби мухлисон хело дағал ва дарнок қабул карда мешавад. Охирин дастаро мухлисон аллакай Галактикоси нав ном гузоштанд. Чунон ба назар мерасад ки акнун ПСЖ барои мағлуб шудан ҳақ надорад. Акнун мегузарем ба саволи асосии имрӯза: оё Галактикоси нав бо Месси дар ҳаят имкони ғолиби Лигаи Чемпионҳо шудан дорад? Албатта, ПСЖ пас аз чунин равзанаи трансферӣ бешубҳа яке аз фаворитҳои асосӣ ба ҳисоб хоҳад рафт, аммо ба футболбозони нав вақт зарур аст то ба якдигар одат кунанд. Почетино тренере аст ки прессинг карданро дӯст медорад. Акнун бо Неймар, Мбаппе ва Месси ӯ ин корро чӣ гуна хоҳад кард? Шубҳа дорад яке аз мухлисон нисбати ҳайати нави ПСЖ: ҳайати хуб доштан хуб аст, аммо муҳимтар аз ҳама он аст ки онҳо ҳамчун даста чӣ гуна бозӣ мекунанд. Бинобар ин Месси ғалабаро дар Лигаи Чемпионҳо кафолат намедиҳад. ӯ бояд ҳоло ба ин даста одат кунад, мегӯяд як мухлиси дигар, ва дар ҳақиқат Лео кафолати ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо нест. Ба хотир меорем Барселонаро ки ба таври ҳангомавӣ дар ин мусобиқа шикаст мехӯрд. Соли 2016 аз Атлетико, 2017 аз Ювентус, 2018 аз Рома, соли 2019 аз Ливерпул, соли 2020 бохти шармандавор аз Бавария ва соли 2021 аз ПСЖ. фикр намекунам ки ПСЖ ғолиби Лигаи Чемпионҳо мешавад. шумораи зиёди ситораҳо ғалабаро таъмин намкунанд. ҳамеша оне муваффақ мешавад ки ҳамчун даста хуб ҳунарнамоӣ мекунад. шубҳа дорад як мухлиси дигар: шахсан ба фикри ман ПСЖ ҳамаи имкониятҳоро барои ба даст овардани Лигаи Чемпионҳо дорад, аммо якчанд саволҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат шубҳаҳоеро ба миён меоранд. оё Почетино метавонад ин қадар ситораҳоро идора кунад ва оё даста метавонад фишори ниҳоят зиёдро аз ҷониби мухлисон бардошт намояд? зеро ба Месси ва ҳамдастҳояш ҳамеша хотиррасон хоҳанд кард ки онҳо барои чӣ дар ин даста қарор доранд. оё Месси, Мбаппе ва Неймар дар вақти зарурӣ ба хати ҳимоя ёрӣ медиҳанд? оё Рамос мисли мавсими гузашта зуд ҷароҳат мебардорад? оё бо дар назардошт будани Месси, Рамос ва Неймар дар як даста фазои дохилӣ вайрон намешавад? рафтани эҳтимолии Мбаппе ба даста чӣ гуна таъсир мерасонад? оё хати нимҳимояи ПСЖ барои муваффақ шудан қодир аст? оё муносибати Кейлер Навас ва Донорума аз пушти мавқеъ бад намешавад? Неймар боз дар қисмати муҳими мавсим ҷароҳат мебардорад ва чӣ қадар Месси худро дар дастаи нав хуб ҳис хоҳад кард? саволҳо ва шубҳаҳо ҳатто атрофи чунин топ даста хело бисёранд. аз ҳамаи гуфтаҳо ба хулосае омадан мумкин аст ки трансфери Месси барои ПСЖ қарори муҳимтарин баҳри ба даст овардани Лигаи Чемпионҳо аст. аммо агар Месси ҳам дастаро муваффақ накунад, пас намедонам, шояд ҳавасмандии парижиҳо нисбати харидории футболбозини нав кам шавад. роҳбарияти ПСЖ кори нотакрорро дар бозири трансферӣ анҷом дода дар ҳақиқат дастаи орзуҳоро ҷамъоварӣ кард ва онҳо имкони хуби ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуданро доранд. вале саволи аз ҳама асосӣ ин аст: оё ПСЖ метавонад ки дастаи хуб шавад? шояд иттифоқи Месси ва Рамос баръакс натиҷаи хуб диҳанд, зеро онҳо дар Лигаи Чемпионҳо таҷрибаи бузург доранд. аммо ба ҳар ҳол ин футбол аст, инҷо метавонад ҳар гуна ҳодиса рух диҳад. ҳатто агар ту беҳтаринҳоро дар ҳайати худ ҷамъоварӣ карда бошӣ, ин маънои онро надорад ки ғолиби Лигаи Чемпионҳо мешавӣ. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ПСЖ бо чунин ҳайаташ метавонад ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардад? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. шавқовар хоҳад буд хондани онҳо. дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии он Беҳрӯз Артеков. умедворам ки эҷодкориҳои мо ба шумо писанд омаданд ва аллакай лайки қиматбоҳои худро гузошта ба канал обуна шудед ва зангулачаро пахш кардед. хайр то барномаҳои оянда.